Юдай шар келин кадин да ҳоли кори қишлоққа наметона. Чӣ гуфтесем? Между прочим, май тамоми духтарои қишлоқтонда корора хушрӯ метонам. Ҳамаи кора метонам. Чӣ кор кардан дар корай? Давай биё инҷа бигем. Майли мери келин, фақат границара гузашти рафтӣ. Иси биё гапза. Ана ҳами девул. Хоб келин почо сар бар вақт яким хеса ҳанами гова ҷӯшидан дар корай. То ҳол яким бора дар омада гова сила када, овша дода, эмша дода. Вай, и одами хуба намезад ку. Кадом дег да кунама дег калон да мекунам ки ба маззатар биёя. Очаҷон, чӣ ба дута дег дорем? Барои ки даяташ эми гова тайёр мекунем. Калонш ё майдаш? Калонш да? Шумо да боштиё. гов дар шкафтам. Махдуметам. зебо у вазвинаи ту наметонӣ. Фарқ надора. Кора наметона, вазвина ҳоне ки ростан вазвин биде. Дар рӯзгори шумо ма туғри нагирифтам, узр. Ма шаҳрда зиндагӣ мекунам. Нағз монед. оча зани маку надиденша. Рафт хонаи ота очаш, дига духта меовем. Очаҷон, узри зиёд бахшен мара. Ман намерам. Мебахшем, дига чӣ мекунем? Раҳмат, аввал ама овқоти дадег калон кадагӣ ма бирезам ба миём. Ya to'xta.